Як се рафтем. Салом алейкум ба кулли мардуми Тоҷикистон, зинда бошен, бародарони ғариб, бародарони иҷоида бошен, мақсад бачако зинда бошен, алло нигабонтон боша. Ина дукони акай Сухон, дукони 84, мақсад телефони беҳтарин дорам, марҳамат кунед. Ина чучкулоби телефон харид, телефони куна дод, телефони нав гирифт, телефони айфони ки зала гирифт. Якта барои ҳамин чучи акай Сухон я найвазми кулоби. Чуч рафтем. Рафтем. Э? Зинда бошен, бародарон. На бачаҳо, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Магазин акай Сухон, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон. Дукони чанда, чуч? Дукони 84. Ина бародаро, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. На чуч ята тавлак ма да подарка кад айкулоб я тавлак мовар. Ина бачаҳо, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, дар паноҳи Худо бошед. Зинда бошед.